ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе хуш омадед ба канали мо. дӯстон, дар имрӯза навор 15 та мошин омода кардагим, пешкаш мо мекунем. Мошиное ки шумо гуфта будед мо ҳавае омода кардем. Чӣ мошине ки шумо гуфта бошед набошед, дар видеои оянда бо мемонем. Видео моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред. Мо ҳар рӯз якта видео пешкаш мекунем бародаро. Агар шумо мошини фурушӣ дошта бошед, мехоҳед дар канали мо ба фурӯш гузорем, ба мо роя кунед дар WhatsApp ё дар имо. Мо пешкаши харидорон мекунем бародаро. Курси имрӯза 1000 русӣ баробар аст ба 151 сомонӣ. Агар имкон набошад бародаро, видео моро падилиса кунед ба имо бобард гардиар сайтоятон. Раҳмат дорем, мо видеоро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурушӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли барояш 1995, судишфурӯш дизелай, объем мотор 2 литрай, коробка передачаш автоматной мошина бародаро. Мошина сарсиаш нахадой беҳтаринай, танировка дорад 10 моҳи дига бародаро, иҷозат дорад, ҳуҷҷатҳошам 10 моҳи дигай, сечка элегансия бародаро. Мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 38500 сомона бо курси имза гирем 254000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. кадом метавонед харидорен ёки маҳқулай дар хамош дар рои экранаш метавонед занг занед, дига маълумот чак гирен. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 дӯстони азиз, соли барояш 1985, судичвариш бензини холияй, объем мотори 6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ беҳтаринай, нахадой бародаро, яксола ҳуҷҷат дорад, хадавоиш 100%. мошин беҳтаринай бародаро. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 12000 сомона бо курси имза гирем 79000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, бо арзон мешавад бародаро. варианти алиши ҳам дорад. кадом метавонед сечкаи простой дорем бародаро, алиш мешавад, болоишон сум метиятона. кадом метавонам хи вариант, агар розӣ бошед, на марҳамат рақамош дар рои экрани шумо метавонед занг занед, дига маълумот чак гирем бо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Tico дӯстони азиз, соли барояш 1995, судишвариш бензини холияй, объем мотори 0.8 литрай, коробка передачаш механикай бародаро. мошин нахадой беҳтаринай сарсияниш. қарор дорад дар шаҳри панҷаке. нархаш 10000 сомона бо курси имза гирем 66000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад, бо арзон мешавад. кадом метавонед, агар дар кора ки маъқулай нама занг занед бародаро, рақамош дар рои экрани шумо метавонед дига маълумот чак гирен ки чӣ маълумоти ба шумо фаҳмо набошад, дига маълумот чак мефаҳмонад. марҳамат занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Duty Prasto дӯстони азиз, соли барояш 1996, судишвариш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1.6 Prastoяй, коробка передачаш механика бародаро. мошин нахадой беҳтаринай ҳолаташ, бензиниш газиш кор мекунад, коробкаш 100% задаги пӯшидаги надорад, кузовш 100%. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 24000 сомона бо курси имза гирем 158000 рубл мешавад. қайба мумкин арзон кунад бародаро. кадом метавонед, агар мошин маъқулай метавонед занг занед, дига маълумоти пурраша айсоиби ҳамин мошина худаш гирен бародаро. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia бародаро, соли барояш 1996, судишвариш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механика бародаро. мошин нахадой беҳтаринай сарсияниш. қарор дорад дар шаҳри Конибудом. нархаш 17000 сомона бо курси имза гирем 112000 рубл мешавад. бардори мошин агар чӣ хеле дидесен дар сурат хай бо чӣ камбудиша дар кора метавонед айхиди ҳамин мисоли мошин гирен. рақамош дар рои экрани шумо марҳамат занг занед, дига маълумот чак гирен. агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед. мо ҳар рӯз якта видеои нав мепартоем. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Caravan дӯстони азиз, чӣ хеле шумо хоҳиш кардем ки сарсияниш беҳтарин бошад. ин аз соли барояш 1997 бародаро, судишвариш бензини холияй, мошин умуман газедагӣ нестай, объем моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин нахадой ҳолаташ беҳтаринай бародаро. мошин кондитсионер дорад, люк дорад, кор мекунад, магнитофон дорад. мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри турсунзода. нархаш 29500 сомона бо курси имза гирем 195000 рубл мешавад. мошин бо муомилаи хуб дорад, арзон мешавад бародаро. кадом метавонед маъқулай ки харидане, ина метавонед занг занед, дига маълумот чак гирен. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Sedan дӯстони азиз, соли барояш 1995, судишвариш бензин газ кор мекунад,
объем мотораш 1,6 литра, коробка передачаш механикай. Мошина ҳолатиш хуб аст, састиянаш беҳтарин, нах хардо чӣ хеле дастурат мебинен. Қарор дод аз шаҳри Душанбе нархаш 27000 сомон бо курси имза гирем 178000 рубл мешавад. Мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад бардор. Кадомтон мошин харидем ки маъқулай, наметонед занг занен. ҳамин чӣ маълумоти доштан ҳамин маълумот роӣ кардаган, дигар маълумотша бардор худтон метонед асоби мошин гирен, марҳамат занг занен, дигар маълумотша гирен. мегзарем ба ҳаштум мошини фурушӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, соли барои 14004 судишвориш бензини холия, объем моториш 1,6 литра, коробка передачаш механика бардор. Мошина ҳолатиш беҳтарина, нахадвай састяниш. Мошин яксола ҳуҷҷат дорад бардор, салониш кожинаш, 5 та балони нав дорад, аккумулятораш ҳам навай, центра замока, электровахитай, системаи музикаш зури бадай, магнитофон дорад, колонка, самбуфери оригинал. қарор дорад аз шаҳри Душанбе, нархаш 19500 сомон бо курси имза гирем 129000 рубл мешавад. мошин бо муомила мешавад, арзон мешавад, фақат бо телефон савдо намешавад. Кадоми мошин харай бин мошин айпеш бинен, савдо мешавад бардоро. дар рақамош дар рои экраншон бардор чӣ маълумоти дар кора метавонед гирен. дар канали мо обуна шавед, мо ҳар рӯз якта видеои нав мепарзем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба наҳам мошини фурушӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли барои 12007 судишвориш бензин газ кор мекунад, объем мотори 1,5, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати миёна бардорад. мошин 10 моҳ ҳуҷҷат дорад бардор, камтарак расход дорад, ба фикрам дар дурунош шояд 10000 сомон гуфтага ҳисоби бош. қарор дод аз шаҳри ваҳдат, нархаш 15000 сомон бо курси имза гирем 99000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад бардор. кадомтон мошин харен ё ки ҳамин мошин маъқулай, метавонед занг занед, дигар маълумотро аз ҳисоби мошина айхчон гирен. мо наводро давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурушӣ. Opel Astra F бардор Хетчбек, соли барои 1997 судишвориш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1,6 литра, коробка передачаш механика бардор. мошин аз састяниш беҳтарин бардоро. мошин кондиционер дорад, мошин ягон камбуди надорад, 100% фақат ҳай мекунӣ. қарор дод аз шаҳри Кулоб, нархаш 38000 сомон бо курси имза гирем 251000 рубл мешавад. кадоми мошин хара ё ки ани харидани аз сум дошта боша бардори на рақамош дар рои экрани шумо ҳисоби мошин гуфтага ки чақ-чақ мекунем, бо муомилаи хуб дорад. на рақамош дар рои экрани шумо бардор, метавонед занг занен, дигар маълумоти пурраша аз ҳисоби ҳамин Хетчбек худтон гирем. бо мегзарем ба 11ҳам мошини фурушӣ. Тайво Matiz дӯстони азиз, соли барои 1998 судишвориш бензини холия, объем моториш 0,8 литра, коробка передачаш механикай. мошин нах хадой бардор, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та балони нав дорад. қарор дод аз шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомон бо курси имза гирем 79000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон мекунем гуфтага, фақат мошин хари аниқ боша бардоро. чӣ камбуд дорад ё ки надора бардор, метавонед аз ҳисоби мошина худаш бошед. мо дар ҳамин қадр маълумот роӣ кардаган. агар харидор бошем бардор, дар рақамош дар рои экрани шумо занг занед, дигар маълумотша гирем. мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба 12ҳам мошини фурушӣ. Chevrolet Niva дӯстони азиз, чӣ хеле шумо хоҳиш кардем. соли барои 2005 судишвориш бензин газ кор мекунад, объем моториш 1,6, коробка передачаш механика бардор. мошин нах хардо беҳтарин аст састяниш. қарор дорад аз шаҳри Душанбе, нархаш 35000 сомон бо курси имза гирем 231000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунам бардор, не ки варианти алиши дорад. кадомтон мошин алиши доред, ягон вариант пешниҳод кунен. дар рақамои ака дар рӯи экране бардор, метавонед занг занен, дигар маълумотро аз ҳисоби худчон гирем. бо мегзарем ба 13ҳам мошини фурушӣ. ҷип бардор Мусо Санген, соли барои 2001 судишвориш дизелай, объем мотор 2,6 литра, коробка передачаш механикай. мошин нах хадой бардор Мусои сай, мотор 5 тагай, турбо дизелай бардор. қарор дод аз шаҳри Душанбе, нархаш 45000 сомон бо курси имза гирем 298000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад, варианти алиши ҳам дорад, бо сечка алиш мешавад. кадомтон сечкаи алиш доред бардор, рақамош дар рои экраншон метавонед занг занед, машлиҳат кунед, мошинро алиш кунед. мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба 14ҳам мошини фурушӣ.
Opel Zafira دوستان عزیز ساختن بهترینش سال بارش 2010 سوزیچورش بنزین گاز کار میکنن ابیو موتور 2 لیتره коробка передачаш механика бард мошин нахадуай мошин 4 та электромотор дора бард мультирулай қарор дада шаҳри Истаравша нархаш 46000 сомона бо курси имза гирем 304000 рубл мешавад мошин бо арзон мешавад кадоми Мошинхои бард варианти алиши ҳам дорад кадоми алиши дорен вариантона пешниҳод кунем баъд чӣ хеле туғри гира ба шумо рақамош дар рӯи экраншо бард метавонед занг занед дигар маълумот гирем ҳам арзон мешавад ҳам алиш мешавад марҳамат мегзарем ба 15 мошини фурушӣ Opel Astra دوستان عزیز караван چه خیلی که شما خواهش کردن سال بارش 1998 سوزیچورش بنزین گاز کار میکنن ابیو موتورش 6 لیتره коробка передачаш механика бард мошина ҳолатш беҳтарина бард 4 та балони нав дорад кондитсионер дорад кор мекунад аккумулятори нав дорад люк дорад бард газаш таблеткае қарор дада шаҳри хуҷа нархаш 38000 сомона бо курси имза гирем 251000 рубл мешавад мошин бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад кадомитон Мошинхои биен мошини айпеш бинен гуфта соҳиби мошин варианти алиши ҳам дорад бард кадомитон мошини алиши дорад метавонед аз занг занед дигар маълумот чахтон гирен ин буд 15 та мошинои фурӯши бард дар комментария нависем мо чӣ хеле мошинҳо монем дар видеоҳои оянда пешкаш мекунем бард ё ки мошини фурӯшӣ дорем дар WhatsApp ё дар имо рӯйка мо пешкаши харидорӣ мекунем то видеои оянда худо нигаҳбон намешумо